Ҳаматон ба салом алейкум, ҳамватанон. Мана, бисёри одамҳо хоҳиш карданд, ки бозори Равотро ба навор гирем. Ҳатман, дӯстон, ба канали нави мо обуна шуда, Нарху наво тиҷи аст номаш. Нарху навоя полный бохабар шаведтон. Аз ин сайт камтар видео мешавад, мондагӣ видеоҳо, нарху навоҳо дарши сайти нави монда, Нарху наво тиҷи номаш. Ҳозир камтар шуда, инҷаи навор мегирем, мондагиш дарши видеои Нарху наво тиҷи тамошо хоҳед кард. Siz kirib qo'y so'yganingizda nima, shu qo'y go'shti nima yomon bo'ladi. Billoqga. Isirig'ingiz qancha ekan, uka? Nimaga? Kartoshka bexo't aka, bexavotir, o'zimiz sertifikat. Mana, дӯстон, Фирӯзҷон съёмкасиан Нарху навоя. Ҳатман аз сайти нави мо, Нарху наво тиҷи, обуна шуда, аз навигариҳои ҳама чиз бохабар шаведтон, дӯстони азиз. Наврои ҳама чӣ мехоҳедтон сафгасоз бозори Равот. Ҳатман лайк, подписаться карданро фаромӯш накунедтон. Сайти нави мо, Нарху наво тиҷи, дар Тоҷикистон полный нархи Тоҷикистонро сабт карда мепартем ба ҳами шумо.